варкнен нархш нархи беҳтаринай ласинои фасони бори гуанҷо инем хели ласина то 50 сомона мефурӯшане ире бинен чихе хушрӯчаяй медонен чанд сомон 10 сомоная 10 сомон бори гуанҷо 10 сомон аз 3 сола сар мешавад то 7 солара ҳастайда 6-7 солара дуруст мегира размер мана марҳамат каседа дар корай ире бинен хушрӯгиша материалша шумо ай наздик бошен духтаро бинен мефаҳмен ина ҳамагӣ 10 сомон успет кунен биёен бинен харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза даян 12 дарвоза ки омаден 8 қатор инем тарафи ряди калташ духтаро аз тарафи дасти рост мешава якум одам хулоса ина тамоми намудош иҷа бисёр айгилакош бисёр дорад мана 10 сомон ҳамагӣ брижачаи фасон ина нигоҳ кунен тамошобино ина марҳамат кадом намуд брижачае ки мебинен намҷада бо ум қисфаташон хушрӯ будай ире бинен мана марҳамат 20 сомон буда ина ҳамаш 20 сомония ине брукотанам 20 сомон ҳам брук 20 сомон ви ире бинен ҷинсакоям 20 сомоне духтаро 20 сомон ҳамагӣ мана қисмам нигоҳ кунен тамоми навилветакоям ина якоям ҳамаш 20 сомон ҳамагӣ успет кунен биёен харидорӣ кунен лекин ин брижачаошон да гап нест материалш аҷоибот фасонак мана ҳам плотния 20 сомон ҳамагӣ бозори Корвон даян дастафка дорен дастафка доранд тамошобино ман рақамашонам мемонам ира бинен хушрӯгиша бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза ряди калта духтаро саршави ряди калта мешавада 8 қатор ина айнами 12 дарвоза ки мали роста ки биёд 8 қатора диден тагиштаян ба осонӣ пайдошон мекунен ҳамагӣ 20 сомон ҷои Абдуллоге нишонтон метиҳанд мана адидасо ҳастай ине яко ҳастай 20 сомон мана ҷинсакора бинен 20 сомоне хел нарх ягон ҷуда нестай успет кунен биёен тамом нашида харидорӣ кунен размерош боша чанд сола то чанд сола ай 3 сола то 6 сола 7 сола размер дуруст мегирифтай худичои фасонтон ёфтам духтаро сифатои зур и размерош калон будай бо бори хитоя диден духтаро чихе зур нархш медонен чанд сомон 20 сомона 20 сомон марамат шуста кудакотон намепушонен ҳич намешавад двухниткай остиндарос беначосай ҳамин сезони ҳозирай бовар кунен аҷоибот сифаташ ҳамагӣ 20 сомоне мана марамат хеле сифат ягон ҷуда ин нарх нестай тамошобино ира бинен ай чанд сола то чанд соларо дуруст мегирад ай 6 сола то синфи сера размер мешидай духтаро дар ҳақиқат ҳам хушрӯ бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза марамат 8 қатор инам 12 дарвоза мебиёен 8 қатора ряди калтада саршавиштай ҷои Абдулло мега нишонтон метиҳанд қадар борои фасону арзонтон ёфтагим духтаро ҳози ҳамин аворма то охира тамошо кунен нигоҳ кунен флашовочниёи инам хеле двойка на двойкача ҳам начосдоруш ҳастай ҳам беначос на размерош чӣ хеле ай 3 сола то 7 сола размер дора нархаш ҳамагӣ 60 сомон бовар мекунен 60 сомон духтаро хеле нарх ягон ҷуда нест ази умумӣ ҳамаша нишон метавам метавонен ки омада аз наздик бинен ина нигоҳ кунен ино 60 сомониян ана ино боша тройкачои фасон бо ё 80 сомона на ина ино 80 сомонай материалакоша бинен чихе хушрӯ двухниткаян мана то охира 80 сомоная то охира 80 сомонай باش 50 سومای بو 50 سومونه داشتین دخترو این خیلی ترویکاچوش باشه بو 50 سومونه مرامت سپارتیفیکای ارزان ترویکای فاسونتون در کار باشه حتما این می نقطه سودا بیاین این چنده خودش کاتی 60 سومونه размерش چقدر تا سینفی چرا размер بده 60 سومون بازاری کاروان اینه یوش با 50 سومون باور کنین ارزانه بازاری کاروان طرفی تیلو بازار 12 دروازه 8 قطار همین یه کالتر سرشبیشته عبدالله نشونتون میتن خلاصا نگاه کنین اینه کورتکا دورکوش چند سومه این 90 سومون دیدن کورتکا دورکوشم خشرو بودای ماتریالوش عجایب بودای تماشا بینو یک براکک شما بیان صفتی امیرا بیننده هم قفسونک از این طرف باشه دختریش هم هستای من دخترونش بینن دخترونش چند سومه 80 سومون اینم ترویکا چایای اینه یو هم 80 سومون اینا همش 80 سومون هم بسیارش 80 سومونای خشرو خی انا ای دستکو چی ایشم 80 سومون من مرحمت دخترکو خیلی گفتم بازاری کاروان 12 دروازه از طرف تیلو بازار 8 قطار نمیته 8 قطار ده این مغازین عبدالله تماشا ببینید اپتاوی کای دیدن دخترو همش اینجا پچکا بورای میتوانن سپارتیفیکا گیر باشن میتوان راست بشن بیاین ارزون ای بروشون دستافکا هم دارن من رقمشون هم میمونم خواهند دستافکاتون کنم